боре як бародари афғон қатъи ҳамсоҳбат шудам. Дар рафти соҳбат аз маошам пурсон шуд. ба хотире ки барои ҳамсоҳбатам фаҳмо боша, ман ба арзи хориҷӣ ҷавоб додам ки $300 амрикоӣ маош мегирам. бародари афғон гуфт ки $1500 ман дар Афғонистони ҷангзада маош мегирам. Лекин ҳамин $300 то афзал аст, хубтар аст аз 1500 ман. Ман суол кардам ки чӣ ба? Гуфт ки ман соҳибгоҳ мехезам, умеди бозгашт надорам. Тифлаком қатъи видо мекунам, хайрхуш мекунам. И ватани шуморо бин, гуфт тенҷира, амонира бин, шаб мегарди, рӯз мегарди, ами сарвартона, ами пешвотона, гуфт ба дандонотон биқапед. зеро ки тенҷии осоиштаи мамлакат аз сарвар вобастагӣ дорад. ин суҳбат сабаб шуд ва Шарифхон Каримов ба хотири арҷгузорӣ ба хидматҳои президент Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод кард ки акси ӯ дар 1000 сомонӣ тасвир шавад. ҳатто аввалин шуда аз тариқи компютар нусха ва тарҳи 1000 сомониро сохт. зеботарин расми пешвои миллата дарёфт кардам дар ҳамин қаср, дар пеши қасри миллат дар рӯи ҳамин 1000 сомона ва дар қафош барои таърихӣ будан қасри арбоб дар хуҷанд ки сессияи 16 шӯрои олӣ дар ҳаминҷа гузашту ҷаноби олӣ нахустин бор аз минбар баромад карда ба сӯи мардум ман ба шумо сулҳ меоварам. ҳамин нахустин суханаш буд. барои ҳамин ман ҳамин даргоҳи қасри арбоба қасри бобаракату чӣ шуморидум ҳисоб кардам ки дар ҳамин сум ҷой кунам. намунаи қолаби 1000 сомонии сохтаи Шарифхон Каримовро вакилони ноҳияи Шаҳри Нав пуштибонӣ карда барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагон пешниҳод карданд. кам одам меёфтам ки тарафдор набошаву муқобил гап зада бошад. маҷлиси намояндагон ин пешниҳоди Шарифхонро ба Бонки Миллӣ ирсол кард, зеро салоҳияти нашри пул бар уҳдаи ин бонк аст. пули миллии сомонии 30 октябри соли 2000 ба муомилот баромадааст. дар рӯи банкнотҳои 1, 3, 5, 10, 20, 50, 100, 200 ва 500 сомонӣ аксҳои Мирзо Турсунзода, Шириншоҳ Шоҳ Темур, Садриддин Айнӣ, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Абуалӣ ибни Сино, Бобоҷон Ғафуров, Исмоили Сомонӣ, Нусратуллоҳ Маҳсун ва Абу Абдуллоҳи Рудакӣ нашр шудааст.